ассалому алейкум, мардуми муҳоҷир, мардуми меҳнаткаш. бародаро, ина кадоми бори сарро сима дошта бошед, марҳамат, мошин омадагӣ боркунӣ сар мекунем. ина номерои Тоҷикистон мера тарафҳои Фархор, Московский, Ҳамадонӣ, Кӯлоб, Восе, Данғара, тарафҳои Колхозобод, Қурған, Кӯйбеш, Уяли, Ёвон, Ваҳдат, Ҳисор. ина бародаро, имрӯз 25 моҳи май. Марҳамат бачаҳо, як бори дига мегем, кадоме ки бори сару сима дошта бошад, марҳамат. Адреси мо Парай Фуд Сити, Адмирал Карнилова 23. ина марҳамат, мошин омадагӣ тайёрам. Пага боркунӣ сар мекунем. Сета мошина айдами дардум. Чормагиш аймам нест. Ами дутаи қафоаю. ина яқе пеш. ина бародаро, кадоме ки бори сару сима меги ку, ина борш мекунем, меги мерам. ина бачаку, ина номерош ҳамаш қоидави. кадоме бори сару сима дошад, як бори дига гап мезанем. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш, Ёвон, Қурған, Колхозобод, Кӯлоб, Восе, Данғара, тарафи Московский, Ҳамадонӣ, Фархор, тарафҳои Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе, Ленский район.